бо талабу дархости сершумори мухлисон. санаи 1 сентябр бахшида ба рӯзи дониш ва истиқлолияти ҷумҳурии тоҷикистон консерти навбати ҳофизи ҷавон муҳсини даврон ба баргузор мегардад. дар консерт сурудҳои ҳиндӣ, узбекӣ, санъати Ӯзбекистон ба ҳавас мекардам. он вақт кӯдак будам, ҳатто хаёлам ҳам намуд ки ман як замоне мешавад ки овозхон мешавам аз дунё. падарам замони пеш ба ҳофиз будагӣ гурӯҳи сиёҳушбеги мардума хизмат мекардигам. ман имрӯз шахсое ки бо тариқи фейсбук, одноклассники, ютуб маро тамошо мекунанд, дастгирӣ мекунанд, ино раҳмати худамро мерасонам. ва рафтем як суруди ӯзбекӣ мехонем, суруди зур бовар кунед. худо кунад ки махтуб шавад шумо. Sevaman deb aldar meni yolg'onchilar русӣ ва эронӣ. пешкаши шумоён мегардад. меҳмонони консерт марҳабои бозорӣ аз шаҳри Исаравшан, Муяссара Деқонова аз шаҳри Конибодом, Рамшед Пардаев ва Матлубаи Ҳайдарӣ. сарпарастони консерт Наргиза Холматова аз Федератсияи Россия. дӯстони азиз, шахсе ки ба ин консерт саҳми худро гузоштанд, хоҳаре ки мо Наргизахон аз шаҳри Тюменам хостанд ки мо консертҳои мо ҳамеша ёрдам кунанд. раҳмат барои Наргизахон. Дискомания Алишер, Дискомания Фарух, студия Саду Рекордс ва радиои Садои Ашт. маълумоти муфассал бо телефонҳои 92 607 87 77 ва 98 105 00 90. чиптаҳоро метавонед аз Дискомания Алишер ва Фарух дастрас намоед. макони баргузорӣ театри мусиқии драмавӣ ба номи Маҳмудҷон Воҳидов. соати баргузорӣ расо 18. консерт хотирмон хоҳад буд бо муҳсини даврон. Yar az dili man khabar nadaram Masha wa ghamgin khuda dar